ҳолати фавт давоми 10 моҳи соли ҷорӣ дар вилоят афзуда аст. Ин маълумотро Файзода Лолахон Азиз, сардори шӯъбаи раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд баён дошт. ӯ афзуд ки ҳолати фавт дар вилоят нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1294 адад зиёд гардидааст. дар зарфи 10 моҳи ҷорӣ аз ҷониби шӯъбаи бахшҳои сафти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳру ноҳияҳо дар вилояти Суғд 10537 адад қайди вафот ба назар гирифта шудааст. зикр гардид ки фавт дар тамоми шаҳру навоҳии вилоят зиёд гардидааст. ин ҳолат дар шаҳри Конибодом ва Гулистон баръакс буда давоми 10 моҳи соли ҷорӣ дар шаҳри Конибодом 887 ҳолати фавт ба қайд гирифта шудааст ки ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 57 ҳолат кам мебошад. дар шаҳри Гулистон бошад 155 ҳолати фавт ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 9 адад кам аст. аз натиҷаҳои ба қайд гирифта ба мо маълум гашт ки дар шаҳрҳои Истаравшан, шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Гафуров бисёртар ба қайд гирифта шудааст. нишондиҳандаи фавт дар шаҳри Хуҷанд 1129 нафар ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 233 ҳолат зиёд мебошад. ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 1526 нафар буда аз ҳамин давраи соли гузашта 209 нафар зиёд фавтиданд. шаҳри Истаравшан 1029 фавт ба қайд гирифта шудааст ки ин нишондиҳанда 200 ҳолат зиёд мебошад. давоми 10 моҳи соли ҷорӣ шумораи таваллуд дар вилоят афзоиш ёфта бошад ҳам дар баъзе аз шаҳру навоҳии вилоят баръакс поён рафтааст. ҳолати ба қайдгирии давлатии таваллуд бошад дар 10 моҳи соли сипарӣ гашта мувофиқи ҳисоботҳои омории мақомоти асноди ҳолати шаҳрвандии вилояти Суғд 508020 нафар кӯдакони навзод ба қайди давлатӣ гирифта шудаанд ки нисбат ба ҳамин давраи соли қаблӣ 837 нафар зиёд мебошад. шумораи таваллуд дар шаҳри Хуҷанд, Конибодом ва Мастчоҳ коҳиш ёфтааст. дар шаҳри Хуҷанд 3038 ҳолати таваллуд ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба нишондиҳандаҳои 10 моҳи 2019 204 ҳолат кам мебошад. ин нишондод дар шаҳри Конибодом 3334 ҳолат буда 124 адад кам. дар ноҳияи Мастчоҳ бошад дар ин давра 3025 ҳолат ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 74 ҳолат кам мебошад. ҳамчунин афзоиши таваллуд дар Шаҳристон нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 189 ҳолат, Деваштиш 124 ҳолат, Сипитаме 120 ҳолат ба қайд гирифта шудааст. кормандони раёсати сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ҳамарӯза баҳри ҳисобу ба қайдгирии шумораҳои омури ҳаётан муҳим сару кор мегиранд. дар ин ниҳод тамоми чораҳои беҳдоштӣ ба таври зарурӣ ба роҳ монда шудааст. масофаи ҷойи нишаст байни кормандони ин ниҳод аз 2 метр изофа муайян шудааст. ҳангоми ворид шудан ба идора аз қабулгоҳ дастон бо маҳлулҳои антисептикӣ тоза карда шуда сипас иҷозаи воруд дода мешавад. ба маълумоти сардори шӯъбаи раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар ин ниҳод тамоми чораҳои қатъии пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ҳангоми муроҷиати шаҳрвандон ба таври зарурӣ ба роҳ монда шудааст. дар ин ҷо кормандон эҳтиёткорона фаъолият мебаранд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.